алейкум бародаро. Видеои имрӯзаи мо дар бораи аз хиди Германия то Точикистон ё Россия закас намудани мошин ё запча аст. Чихел дидесен ин ҳамаи ин мошино ки ман дар навор гирифтагиам, ин ҳама мошино барои запчас овардагиан. Намеёра запчас мекунанд, Точикистон равон мекунанд. ва шумо ҳам метавонед аямиҷа мошин закас кунед. мошинои майда то калона ё запчасти мошин номерошон мемонам, метавонед қатишон гап занед. имо, WhatsApp, Viber ҳамаша доранд. баъд номерое ки дар Германия ҳастанд, ин номерошон мемонам. кадме дар Германия мехоҳанд қатишон суҳбат кунанд, маслиҳат кунанд. агар ягон мошин заказ кардани Тоҷикистон равон кардани бошанд, метавонанд қатишон гап занед. И дар он да меёранд. салому алейкум бародарои. видеои имрӯзаи мо дар бораи ки аз ами хиди Германия то Точикистон ва Россия мошин бурдане. метавонед видеоро хушрӯ тамошо кунед, подписатсия кунед дар канал. то 1 мая конкурс аст, метавонед дар конкурс иштирок кунед. баъд камтар маълумот метиҳем дар бораи ами як фирма ёфтагием. баъд узша метавонед хутон тамошо кунед. баъд агар ягон нафаҳм мекишид гап занед, мефаҳмонед. якмин шаҳре ки масалан дар инҷа навистагиай Россия Екатеринбург 1250, масалан як мошин аз инҷа то Екатеринбурги Россияра 1250 евро мебаранд. масалан бо дигар шаҳрош ҳастанд, не ки ҳамин шаҳрое ки масалан ман гап мезанам бисёр баъд инҷа савол омадагиай. диюмин шаҳраш Москва. диюмин шаҳри Москва ҳастай. то шаҳри Москвара 800 евро аз ами хиди Германия то ҳаму Москвара, масалан то Россияра мерава, мераса мошинтон. баъд диюмаш Санкт-Петербург 750 евро. ҳозир бо Тоҷикистонам мекавем. Тоҷикистон аз ами хиди Германия то Тоҷикистон то шаҳри Душанбера 1550 евро. як мошини шуморо метавонанд амиҷа то хиди Душанбера бурда расонанд. баъд бо метавонед ами мошин як вагонша заказ кунед. вагонаш бо арзонтар меғалта, чем масалан мошина дона ки қати равон мекунед. ҳозир ман нашод Украина гап мезанам. барои як бародар гуфта буд ки то Украина мошин 1550 евро овардагиан. ин аз ами хити Германия то Украина то Киева 950 евро мошинтона мебаранд, мерасонанд. вай бародар 550 евро масалан зиёдтӣ додагиай нашоти мошинаш. баъд диюмин масъалае ки номерошон дар WhatsApp, ин номерошон WhatsApp, имо любой чи доранд, метавонед қатишон гап занед. баъд номерошон бо хушрӯтар ма чӣ мекунам. инҷа номи ами фирма Аусбург авто ҳастай. метавонед дар инҷа бо офис дар Москва, офис во Германия, масалан метавонед бо одамое ки дар Санкт-Петербург ҳам ҳастай, номерошон ҳастай. метавонед шумо қатишон гап занед. масалан одамое ки дар Россия ҳастанд метавонанд қатишон гап зананд. одамое ки дар Германия ҳастанд метавонанд қатишон гап зананд. номерои Германия, номерои Москва ё российский номер
санкт петербург, москва кадме масалан хубтаре ва ёда метавонанд алоқа кунанд қатишон. баъд адресҳошон инаҷа адресҳошон ҳастай кадмее ки дар санкт петербурга метавонанд масалан адресҳошона ёфта масалан адрес дар германия кадмеами шаҳрҳо дар наздиктар боша бо метавонанд пеш қатишон рафта гап зананд. баъд озима як чизи дига гуфтаниям масалан инҷа метавонед нашуд описания ё покупка, доставка, таможни масалан дигар чизҳошо ҳам омада хонен. ман барои ссилкаи видеора дар барои ки метавонед инҷа поиск тен поиск, экспертиза, покупка, доставка, таможни ва метавонед нашуд ёш хонен. барои ссилкаи ҳами сайта ма дар таги видео мепартом мемонам шуд шумо метавонед омада хонен хушрӯяк хутон. баъд инаҷа номерое ки доранд на ватсап, вибер ки номераи Германия ҳастай, иморам доранд, скайпани доранд ҳамиё. баъд ҳами Аусбург авто аз соли 1999 сол кор мекунад. масалан хеле таҷрибаи корӣ дора. инаҷа ҳастай купит авто Германия. инаҷа ҳастай доставка нашуд доставкаош метавонед Москва, Петербург, Урал, Сибир, Украину ва дигар шаҳрҳое ҳастанд. метавонед шумо масалан дрое нами масалан инҷа ҳозир ман нашуд дар бораи Точикистон ки чӣ чизе навистагиан ҳамед дромадуми на даҷа ҳастай. инаҷа якум, дуюм, сеюм, чорум вариант доранд. метавонед шумо ҳамеро хушрӯтар хонен ва маълумоти худтонро гирен. масалан баъд хеле метавонед ба тари вагоно бо дигар чизҳое ҳастай шумо ё ҳамада хубтараш якумин дроен ҳами нашуд ҳами таърифҳошон хонен чӣ навистагиай чӣ гуфтагиай. баъд як бори дига қатишон гап занен. ин хубтарай барои шумо. ман ин видеоро тари хушрӯ карда намедам аз сабабе ки мо программае ки ман видео мекардам ҳамо вайрон шидагиай. баъд ира ман ҳами через телефон кардагиам ҳами чӣ қадари маълумоте шид. агар нашуд ин ягон маълумоти масалан пурра бихоҳед видеои дигарро ждат кунен. баъд бо нашуд Растамошкаи Точикистонам гап мезанем шумода мерасонем нашуд Растамошкаи Точикистон. ҳозира мегӯянд камтар Растамошка арзонтар шидааст. боқӣ дар амони худо бошем бачаҳако. ягон саволотон бошад дар таги комментария нависем ва ҷавобтон мегардонам.